доштани донишу саводи экологӣ барои шахс имкон медиҳад ки муносибати худро бо табиат ва неъматҳои он ба танзим дароварда ҳаёти хуррами худро бошуурона дар доираи қонуну қонуниятҳои табиат таъмин намояд. инсон сар карда аз лаҳзаи тавлид то фавт ба табиат муносибати зич дорад ва агар мехоҳад ва ё на ӯҳдадориҳои хешро нисбати тозагиву нигаҳдории муҳити зисти солим бояд ба иҷро расонад. зеро тавре гуфтем инсон дар табиат зиста бидуни риояи қонуниятҳои он ба сар бурда наметавонад. мебояд гуфт ки ин ҳама донишу савод ва муносибати ботанзимона барои шахс бо табиату муҳити зист дар заминаи доштани донишҳои экологӣ ба вуҷуд меояд ки ҳар нафар онро сар карда аз муҳити оила, боғча, мактаб ва донишгоҳу донишкадаҳо бо таълими фанҳои вобаста аз ҷумла табиатшиносии экология аз худ мекунад. дуруст ва ҳамсаривақтӣ аз ҷониби пешвои миллат солҳои 2020-2040 бисолаи омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ ва илмҳои дақиқ эълон гардид то насли ҷавони мо илм омӯзанду донишу малакаи худро дар амал баҳри рушди босуботи кишвар татбиқ намоянд. мебояд гуфт ки дар қатори илмҳои дақиқ фани табиатшиносӣ ва экология низ яке аз шохаҳои домандору васеъи илм ба ҳисоб рафта, тавре гуфтем насли наврасро дар роҳи эҳтироми табиату неъматҳои он, покиза нигоҳ доштани муҳити зист, ғамхорӣ ба олами ҳайвоноту наботот тарбия мекунад. бояд гуфт ки аз замони соҳибистиқлолӣ дар ҷумҳурӣ таълими фанҳои табиатшиносӣ ва экология дар муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олӣ ҷорӣ гардидааст. ба андешаи омӯзгорону коршиносони соҳа омӯзиши фани экология дар муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии кишвар заминаи хубе гардид барои ҳифзи табиати зебои кишварамон. яъне ҳар як фани табиатшиносие ки ба қисмҳо ҷудо шудааст, сар карда аз табиатшиносӣ тамом карда ба биологияи умумӣ аҳамияти хосаи худро дорад. яъне ки фани табиатшиносие ки дар синфи 1 ҳозир гузашта истодаанд то синфи 11 мехонанд фанҳои табиатшиносиро. асосан фани экологияро гуфта мегузарам. фани экология ки дар синфи 9 гузашта шудааст, дар як ҳафта як маротиба мегузаранд. хело фани дақиқ мебошад ва хело ҷалбкунанда аст барои хонандагон. онҳо ҳамин фанро хело мунтазир ҳастанд ва дар оиди ҳамин фан бисёр баҳсу мунозираҳо ба вуҷуд меояд. аз он ҷумла оиди яке аз пайдоиши намудҳои нав, яъне ки селексионерони тоҷик ё ин ки селексионерони ҷаҳонӣ ягон намудҳои нави ҳайвонот ё ин ки ягон нави растаниҳоро вақте кашф мекунанд ё ки месозанд, онҳо ба ин чиз рағбату ҷалбият доранд. яъне ки ба онҳо хело шавқовар аст ки чӣ гуна нави растанӣ ба вуҷуд меояд, намуди нави растанӣ ҳайвонотро ба кадом сабаб мекунанд ба вуҷуд меоранд ва чӣ сабабгор мешавад ки ҳайвоноте ки дар ҳолати табиӣ афзоиш меёбанд аз чӣ сабаб онҳо кам шуда истодаанд. ҳамаи инҳоро мо дар дарсҳои экология меомӯзем ва қонунҳои табиатро асосан қонунҳои табиате ки баланси табиӣ мегӯянд. баланси табиат ин нигоҳдории миқдор ва афзоиши ҳар як намудро ба вуҷуд меорад. инро низ дар дарсҳои экология бо шавқ хонандагон меомӯзанд. агар дар зинаи мактабҳои таҳсилоти миёнаи кишвар солҳои қабл таълими фани табиатшиносӣ аз синфи 4 оғоз мегардид, бо дастрасии маводҳои зарурӣ тибқи нақшаи таълимии вазорати маориф ва илми кишвар таълими фани табиатшиносӣ инак аз синфи 1 оғоз гардидааст. ба андешаи омӯзгори фани экологияи муассисаи таълимии рақами 8 шаҳри душанбе олим одинаев ин иқдом метавонад дар пост доштани табиату муҳит барои шогирдон мусоидат намуда сатҳи донишандӯзии онҳоро баланд бардорад. барои чӣ вазорати маориф аз синфи 1 фани табиатшиносиро гузошт? аз он сабаб ки хонандагон то синфи 6 то синфи 5 худ дар бораи табиат маълумоташон кам буд. яъне ки аз оинаи нилгун медиданд ягон маълумот ё ин ки аз шабакаи интернетӣ дастрас мекарданд ягон маълумот, вале вақте ки дар дарс муаллим ба онҳо мефаҳмонад оиди кадом намуди растанӣ ҳаст, кадом намуди растаниҳои шифобахш дар Тоҷикистон вуҷуд дорад, миқдорашон хело зиёд аст. яъне ки хонанда аз синфи 1 дар бораи ин растаниҳо медонад ва вақте ки ба ягон ҷо ба сайру саёҳат мебарояд ё ин ки истироҳаткунӣ ба ягон ҷо меравад, ӯ аллакай медонад ки ин намуди растании шифобахш аст ва ба китоби сурх дохил карда шудааст. яъне кандани он ё ин ки истифодабарии он бояд меъёри худро дошта бошад ва пештар агар хонандагон аз синфи 1 то синфи 4 дар бораи ин маълумот надоштанд, онҳо метавонистанд ки истифода баранд, яъне ки ҳамон растаниро канда нолозима гардонанд, афзоиши онро кам гардонанд, вале ҳозир аз синфи 1 аллакай медонанд ё ин ки истифодабарии энергияи нури офтобро
бештар синфҳои як дар бораи истифодабари нури энергияи офтоб он қадар маълумоте надоштанд, вале ҳозир аллакай онҳо медонанд ки бо истифода аз нури офтоб энергияи барқ истифода бурда метавонанд, яъне ки дар дигар соҳаҳо истифода мебаранд ва ин сабабгор мешавад ки аз хурдсолӣ оиди табиат, оиди ҳар чизе ки зинда аст дар табиат онҳо ғамхор бошанд. аллакай ин чиз дар онҳо мешавад. мо солҳои пеш фанни табиатшиносиро фақат дар синфҳои 3 ва 4 мехондем. бо ташаббуси ҷаноби олӣ мо ҳозир фаннои табиатшиносиро аз синфҳои 1 сар карда то синфи 4 фанни табиатшиносиро омӯхта истодем. фанни табиатшиносӣ ин фаннест ки дар бораи табиат, растанӣ, ҳайвонот дар бар гирифта мешавад. мо фанни табиатшиносиро дар ҳамаи синфҳо 1 соатӣ гузаронда мешавад, лекин фанне аст ки хонандагон аз ин баҳра мегиранд. дар синфҳои 4 ки мо 2 соат дарс дорем, ин фан камакак ба хонандагон мураккабам бошад, лекин хонандагон ин фанро ба нағзӣ қабул карда метавонанд. агарчи табу нашри маводҳои таълимӣ яъне китобҳои омӯзишӣ каме пешинанд, вале бо истифодаи аёнияту маводҳои видеоӣ дарсҳо дар сатҳи хеле хуб гузаронида мешаванд. иброз дошт зимни суҳбат омӯзгор Олим Одинаев. ба андешаи омӯзгор рафти дарсҳои экологияву биология ва табиатшиносӣ барои хонандагон хеле шавқовар аст. инчунин гузариши дарс тариқи доскаи электронӣ ва видеороликҳо барои боз ҳам ҷолиб гардидани дарс ба хонандагон хеле мусоидат мекунад. маводҳо оиди нақшаи дарсӣ, яъне ки нақшаи дарсие ки ҳаст камтар маводҳои кӯҳнатар ҳастанд, вале аёниятҳое ки ба мо дастрас гардонида аст вазорати маориф хеле хуб ҳастанд. яъне ки аёниятҳо бо ҳар як ҷузъиёташ ба мо дастрас аст ва мо дар ҳар дарсҳомон истифода бурда ба хонандагон ин чизҳоро мефаҳмем. яъне ки корҳои лаборатория ки солҳои пештар кам гузаронида мешуд, дар ҳоли ҳозир ҳар як кори лабораторӣ бо мувофиқи талаб дар вақти муайяншуда гузаронида мешавад. яъне дар ин ҳолат ман гуфта метавонам ки хонанда ҳангоме ки муаллим ба ӯ нақл мекунад ё ин ки конспект мекунад, то 45%, 35% мавзӯи дарсро аз худ мекунад. ва вақте ки мо дар доскаи электронӣ намуди ҳамон ҳайвон ё ин ки намуди ҳамон растаниро ба хонанда нишон медиҳем ва дар он ҷо дар бораи он нақл карда истода ё ки ҳолати зиндагии он ҳайвонро нишон дода истодааст, хонанда фоизи аз худкунияш зиёдтар мешавад, то 65-70% аз худ мекунад. ва вақте ки нақли муаллим ки дар ёдаш ки омада натавонист, ӯ аз ҳамон чизе ки дидааст нақл карда мавзӯъро аз худ карда метавонад дар ин ҳолат. чуноне ки мебинед ки ҳозир ки дар синфҳои 4 мо гузарондем, бисёри бачаҳо дафтарҳошон тамом шудагия ва ё ки бо расм мебинанд, аллакай китоб бо расми ранга оварда шудааст, хонандагон аллакай ба ин муносибати нағз доранд ва ё тайёр ҳастанд ки ҳам расм кашиданд. вақте ки мо саволу ҷавоб мекунем, хонандагон аллакай медонанд ки муносибати ба табиат чӣ хел бошад, ба гул чӣ хел бошад, ба дигар ба ҳайвонот чӣ хел муносибат кардан дар кор аст. барои оне ки инсон дӯстдориаш нисбати табиат камтар афзоиш ёбад, яъне ки камтар ғамхортар гардад. ҳамоно ҷамоматҳо баргузор мегардад, яъне ки чорабиниҳое мешаванд ки дар он мегӯянд, онҳо медонанд ки бояд ғамхор бошанд, дигар бошанд, вале дар ҳолати дарс вақте ки муаллим ба онҳо дарс мегӯяд, мефаҳмонад ва бо намуна оварда ҳар як ҳолатҳоро мефаҳмонад, хонанда боз хубтар дар ин ҳолат дарк мекунад. ба андешаи Ҷамолиддин Ёқубов, сармуҳаррири газетаи Инсон ва табиати Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бошад, аз худ намудани донишҳои экологӣ ба солимии шахс метавонад кӯмакрасон бошад. аз ин рӯ омӯзишу аз худ намудани фанҳои табиатшиносӣ дар баробари забономӯзиву аз бар намудани фанҳои дақиқ барои ояндаи босуботи шахс зарурист ва маҳз эълони 20 солаи омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ ва илмҳои дақиқ заминаи бузурги рушди илмҳои мазкурро фароҳам овард. он масъалаҳое ки вобаста ба ҳамон илмҳои табиатшиносӣ марбут ҳастанд, ин пеш аз ҳама ба солимии инсон ҳам бисёр таъсири хеле ҷиддӣ мерасонад. баъд аз эълон гаштани солҳои 2020, солҳои 2040 ҳамчун солҳои рушди илмҳои табиатшиносӣ тақозо мекунад ки нисбат ба омӯзиши илмҳои дақиқ, риёзӣ ва табиатшиносӣ аҳамияти бештар дода шавад.
саводнокиву доштани фаҳму дарк ва маърифати экологии наврасону ҷавононро ҷамолиддин юқубов, сармуҳаррири газетаи инсон ва табиат, рабт медонад ба муҳити оилаи солим ва баъдан ба муассисаҳои томактабӣ. ҳатто ба мактаб не, ба он муассисаҳои томактабӣ, дар муассисаҳои томактабӣ анамин ба роҳ мондани пеш аз ҳама анамин як нав чӣ бигӯем дарсҳо бошад ёки бозиҳое ки барои шинохти кӯдак ки масалан шер чӣ гуна аст, рӯбоҳ чӣ гуна ҳайвон аст, хуб дар бораи умуман оламе ки атрофе ки уна кӯдакро иҳота кардааст, масалан дар бораи олами растаниҳо маълумот агар фикр мекунам ки хеле хуб ҳам мешавад. мо ҳозир дар ҳақиқат дар табиати тоҷикистон аз нигоҳи гуногунии биологӣ хеле бой аст, бою рангин аст, аммо мутаассифона ҳатто на танҳо кӯдакон фикр мекунам ки аксари калонсолҳо ҳам ҳатто намедонанд ки албатта шояд шунидан, лекин ба дидан муайян кардан наметавонанд ки ҳамун гиёҳ чӣ ном дорад. хуб вай он гиёҳ масалан барои чӣ манфиат дорад ёки масалан чӣ зарар дошта метавонад. анамин ҳанӯз ҳамин фикр мекунам анамин як пеш аз ҳама ба роҳ мондани анамин гуна омӯзишҳо дар байни шурӯъ аз ҳамун муассисаҳои томактабӣ хеле даркор аст, то ин ки вақте ки бача ба воя мерасад дар давраи масалан мактабӣ, дар давраи баъд донишҷӯӣ аллакай он донишҳои фундаменталие ки дошт он албатта такмил меёбанд. тавре гуфтем аз худ намудани донишҳои экологӣ барои ҳар як нафар якчанд зинаҳоро касб мекунад, яъне сар карда аз оила, боғча, мактаб, донишгоҳ, донишкадаҳо ва баъдан дар рафти фаъолияти корӣ дар корхонаву ташкилотҳо. ба андешаи сардори маркази ахбори экологии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Гулрухзор Тилоева қабулу амалисозии барномаи комплексии рушди тарбия ва маърифатнокии аҳолии кишвар барои солҳои 2015-2020 низ дар баланд бардоштани донишу дарк ва маърифати экологии шаҳрвандон тавонист нақши худро гузорад. барномаи давлатии комплексии рушди тарбия ва маърифати экологии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2020 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 2 апрели соли 2015 таҳти рақами 178 қабул гардида буд. ҳадафи асосии барнома ин баланд бардоштани маърифати экологӣ тамоми табақаҳои гуногуни аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар бар мегирад. доштани донишҳои экологӣ ба ҳар як фарди ҷомеа зарур мебошад ва сарчашмаи аввали он ин аз оила сарчашма мегирад ки агар ҳамон оила фарзанди худро аз хурдсолӣ ба дӯст доштани табиат, ба нигоҳу бини муҳити атрофи ин хонавода омӯзонад, ин хеле ба мавриди кор мебошад. ҳадафи асосии қабули ин барнома ҳам ин буд ки мо ба ғайр аз оне ки аз ҳамин дӯст доштани табиат аз оила сарчашма мегирад, мо дӯстдории табиатро аз синни боғча сар кардем, то ин ки аз ҳамун синни хурдсолӣ тавонем дар дили ҳар як кӯдак аст, наврас аст, ҷавон аст, тавонем ҳамин дӯстдории табиатро ҷо кунем. барои ҳар як фард дар қатори доштани маърифати ҳуқуқӣ, фарҳангӣ, иҷтимоиву иқтисодӣ доштани фарҳангу маданияти баланди экологӣ ҳатмист, иброз дошт зимни суҳбат. ҳамчунин дар идомаи суҳбат илова намуд ки дар ҳамбастагии якҷоягии тамоми қишрҳои ҷомеаи кишвар ва доштани донишу маърифати баланди экологӣ мо метавонем табиату муҳити Тоҷикистони азизро аз хатару муаммоҳои экологӣ эмин нигоҳ дорем. бандҳои нақша чорабиниҳои барномаи мазкур ки дар якҷоягӣ бо вазорати маориф ва илмии ҷумҳурии Тоҷикистон мо дар якҷоягӣ онро ба иҷро расонида истодаем, ин сар карда аз сатҳи боғчаҳои ҷумҳурӣ мебошад ки дар тамоми боғчаҳо намояндаҳои Кумитаи ҳифзи муҳити зист дар якҷоягӣ бо вазорати маориф ва илм рафта бо мураббиёни ин боғчаҳо суҳбатҳо мегузаронанд, гӯшаҳои экологӣ таъсис медиҳанд. дар мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ бошад аз тарафи вазорати маориф ва илм
дарсҳои кушод бахшида ба мавзӯъҳои экологӣ пешбинӣ шудааст ва инчунин аз ҷониби вазорати номбурда тамоми он ашёву китобу методикаҳое ки барои баланд бардоштани маърифати экологӣ ва дӯст доштани табиат ҷиҳати омӯхтани фанҳои экология, табиатшиносӣ ва дигарон аз ҷониби вазорати маориф пешбинӣ гардида рӯи чоп баромаданд ки тамоми муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ бо онҳо таъмин гардидаанд. мо бояд табиати дилорои кишвари хешро ҳифз намуда онро барои наслҳои баъдӣ бо тамоми зебогиву хуррамӣ ба мерос гузорем. тавре борҳо ба таъкид зикр доштем, чӣ гунагии вазъи муҳиту табиат ба фаъолияти мо инсонҳо вобастагии зиёд дорад. мо инсонҳоро мебояд муносибати хешро бо доштани донишу саводҳои экологӣ ба табиат танзим намуда неъматҳои онро бошуурона истифода намоем. илмҳои табиатшиносӣ бидуни надоштани донишҳои экологӣ ба андешаи мо яъне ҳам дар назар дошта мешавад ҳам рушди иқтисод ва ҳамчунин дар баробари ин нигоҳ доштани ҳамин табиат муҳит ба шакли солим. аз ҳамин нигоҳ ин зарур аст ки ба илмҳои табиатшиносӣ яъне таваҷҷӯҳи бештар карда шавад ва беҳуда аз тарафи пешвои миллат нисбат ба яъне ки гӯем муаммоҳое ки имрӯз дар ҷаҳон рӯ задаанд таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад, бахусус мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим, бахусус онамин вобаста ба истифодаи дурусти самараноки ва оқилонаи захираҳои об, бахусус барои тарзи дурусти коркарди ва коркарди замин бе надоштани донишҳои экологӣ, бе надонистани фанҳои табиатшиносӣ ба гумон аст ки ба ин натиҷаҳои нек ноил шуд. мавриди зикр аст ки табиати сарсабзу нотакрори кишвари мо Тоҷикистон дар сайёра назир надошта таваҷҷӯҳи тамоми сайёҳону гардишгарони хориҷро ҷалби хеш намудааст. аз ин рӯ моро мебояд ин зебогиҳоро самаранок барои рушди босуботи кишвар, хусусан рушди соҳаи сайёҳии экологии ҷумҳурӣ истифода намуда ин ҳамаро бо тамоми зебогиҳо баҳри ояндагон ҳифз намоем ва бар он боварем ки бо татбиқи 20-солаи дар пештошта ҳамчун 20-солаи омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ ва илмҳои дақиқ корбарону мутахассисони кордон рӯи кор омада дар ҳифзи табиату муҳити зебои кишвар ва расидан ба ҳадафҳои олии ҳукумати ҷумҳурӣ саҳми босазои худро мегузоранд.